ҷаҳони орзуямро, тамоми обрӯямро, диламро ҳам вуҷудамро. салому дуруд ба ҳамаи мардум, салому дуруд ба ҳамаи он нафароне ки айни ҳол ана ҳамин наворо тамошо карда истоданд. ва Фарҳод Сидиқов ҳастам. Аз номи худ, аз номи аҳли мардуми кишвар, аз номи маъмурияти театри шаҳри Конибодом, аз номи аҳли фарҳанги шаҳри Конибодом, тамоми мардуми рӯи оламро, тамоми мардуми Тоҷикистони, умуман тоҷикистонiyonро ва ҳамаро бо соли нави мелодии 2021, яъне ки дар асри 21 соли 2021ро барои ҳар яки шумоён табрику шодбош мегӯям. Бигзор новобаста аз он ки соли 2020 чӣ хел буду, чӣ хел шуд, ман дар соли 2021 барои ҳар яки шумоён пеш аз ҳама фақат се чизро: тани сиҳат, киссаи пур аз пул ва обрӯи баландро таманно мекунам. махсусан аз номи гурӯҳи Realkant ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол аст, наворҳои ҷолибро пешкаши ҳар яки мо шумо мегардонад. Аз номи гурӯҳи Realkant низ табрику шодбош мегӯям. ҳамеша сарбаланд бошед.